ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имзо навор бошад квартираҳои фурӯшӣ ва хонаҳои фурӯшӣ омода кардагем. пешкаш мо мекунем бародарон. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародаро ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. агар шумо бародарон хонаи фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира ки мошин, дар WhatsApp ва дар имо мо рекламаем бародарон, мо реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонӣ. мо бошад наворо сар мекунем, хоҳиш мекунем поделиться кунем. рафтем. Якм квартираи фурӯшӣ. Якм квартираи фурӯшӣ мо дӯстон қарора дар пойтахт, дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ. Дохонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 44 квадрати метр, доми 6 этажаи бародарон. об, свет дорад, ремонти замонавӣ дорад бародарон, евро ремонт кардагиай. ошхона, ҳоҷатхона, балкон ҳамаш ҳастай. хона бо чизи чораш фурӯхта мешуд бародарон. нархи квартира 350,000 сомона бо курси имза гирем 1,980,000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтага квартираро бин гуфтага ҷош хубай бо савдо кардан мешавад. рақамошон дар роҳи экранашон бардорин азиз, шумо харидор бошед, метонен дигар маълумоти пурраша аз соҳибшон гирен дӯстон. агар шумо хел хонаи фурӯшӣ доред, ки квартира, замин ё ягон чизи дигар, дар WhatsApp ва дар имо мо рӯй кунем бародаро, мо пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба дем квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатимонам дӯстон қарор дар шаҳри Душанбе, цаколни этажай, дар 112 микрорайон Сино бародарон, пеши масҷиди меҳкалона гуфтагиай. дукоматаи квартираи 5 этажа домай 52 квадрати метр бародарон, неки хона так хонада қарор дорад. полуподвални гуфтага дигар маълумотша бухтон мегирем бародарон. хона бо ремонти замонавӣ кардагай бародарон, беҳтаринай евро ремонт кардагай бо чизи чора фурӯхта мешавад. термикс, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом ҳамаш қоидавиай. нархи квартира дӯстон 270,000 сомона бо курси имза гирем 1,753,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага дигар маълумотша метиям гуфтагай бо арзонам мекунем гуфтагай, канализатсия ҳамаша дора гуфтагай. марҳамат, дастротош маълумай. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дар шаҳри бохтар бародарон, дар Қурған тепа, дар дружбанарод бародарон, рӯпарӯи стадиони Юнус гуфтага дар наздикии Носири Хисрав. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 46 квадрати метрай. об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. балкон, хона ремонти замонавӣ кардага, евро ремонт бародаро барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитоша дорад. нархи квартира 215,000 сомона бо курси имза гирем агар 1,356,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем, савдои хуб дорад дӯстон. агар шумо харидор бошед аз шаҳри бохтар, рақамошон дар роҳи экрани шумо занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон қарор дар шаҳри Хуҷанд, дар даромади арбоб гуфтага, пеши меҳмонхонаи Фирӯз. якхонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 49 квадрати метр бародаро, об, свет гузарондагиан. квартира без ремонти коробкаи новостройкаи дӯстони азиз. нархи квартира 190,000 сомона бо курси имза гирем агар 1,233,000 рубл мешавад. бо арзон мешавад, бо савдо кардан мешавад. агар шумо харидор бошед, дигар маълумотша бо телефон мефаҳмонем гуфтагиай. марҳамат, рақамошон дар роҳи экрани шумо, дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстони азиз. меҳнати мо барои шумо. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Турсунзода, дар Регар бародарон, дар 3 микрорайона, дар пеши заводи Фархоровӣ завод гуфтагиай. дом қариб уже буд шидагиай, ба метонен ки уже моҳи мардам месупоран гуфтагиай бародаро, метонен ки ремонтона сар кунен. якхонага квартира дар 8 этаж қарор дорад дӯстони азиз, 44 квадрати метраи дом без ремонта бародаро, новостройкаи об, свет гузарондагӣ ҳастанд, метонен ки дигар шахртон кунен. нархш 160,000 сомона бо курси имза гирем 1,38,000 рубл мешавад. квартира бо арзонам мешавад, варианти алиши ҳам дорад бародарон. ягон чизи алиши дошта бошем, вариантона пешниҳод кунем. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо. мегзарем дӯстон ба шашум квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ қарор дар шаҳри ваҳдат дӯстон, дар кӯчаи прокуратура Ато Саид. Ҳамин хел маълумот. Як хонага квартира 6 этажда қарор дорад, 45 квадратный метрай, обсве дорад дӯстон, ремонти замонави кардагиай. Хона бо ҳамаи чизаш таъмин аст дӯстон. Ваннаи отдельна, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом, балкон ҳамаша дорад. Бисёр чизоша термикс, дигар ҳамаи чизоша қариб айрасия вардагаи гуфтагаи соҳибаш. Нархи квартира дӯстон 198 000 сомона бо курси имза гирем 1 285 000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзон мекунем гуфтагай, реал на бисёр арзон мекунем гуфтагай. хоҳиш кардагай ки беҳуда занг назанед одамое ки харидоранд, марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша ҷон бо метиам занг занед. мегзарем дӯстон ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи заминии фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур. Дар 2 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай, об свет гузарондагиан дар инҷа ҳастае дӯстон. Хона бе ремонтуш нопуррае бародарон, гирди хона маҳкамае, лекин дигар чишам мекунед 3 дар хона дораду ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастае, веран кардагиан бе ремонтае. Нархи хона 120 000 сомона бо курси имза гирем 779 000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтагай кадоми хонахои аниқай гуфтагай бо маълумоти дигарша бо телефон метиҳанд дӯстон, рақамошон дар рӯи экранишон марҳамат. мегзарем дӯстон ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ детажа дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор бародаро, маълумоти пурраша бо телефон метиҳанд. дар 4 сотиқ замин 4 дар хона дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш аст отдельни бо яктая дигар доранд бародаро. гирди хона бо девори баланд маҳкамай. сохтмони хонара бо чизои оригинал тайёр кардагиан, камераи наблюдения дора гуфтагиай. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад, ҳамаи шароитоша дорад, ай кресла саркардагӣ то ҳамаша спални гарантӣ дӯстони азиз дорад. нархи хона 270 000 сомона бо курси имза гирем 1 753 000 рубл мешавад. хона арзон кардан мешавад дӯстони азиз ва алишам кардан мешавад. дигар маълумотша бо телефон мегирем хитон, рақамошон дар рӯи экранишон бародар. агар шумо харидор бошед занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред марҳамат. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз ҳам заминам ҳисоб кунед мешавад. қарор дар шаҳри Хуҷанд дӯстон, дар Темурмалӣ гуфтагия районуш. дар 10 сотиқ замин дар хона дохтагия бародар барои временка. гирди хона бо семинблок маҳкамай. инҷае ки бебинед бародарон ҳамчун заминам фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомона дӯстони азиз бо курси имза гирем 844 000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтагиай дар 10 сотиқ замин дар хона дӯстон, нархаш арзон ман фикр мекунам. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед ай шаҳри Хуҷанд, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред марҳамат. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ детажа дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик бародарон. дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёрай, обсвет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, аловхона ва оғул ва чойлоби ангур. гирди хона маҳкам бародарон. хона хайр ремонташ миёнае барои зиндагӣ кардан мешавад дӯстони азиз. подвал, ҳамаш зал ва дигар маълумотша бо телефон метавонед гуфтагай. ҳавлиш калонай, ҳавлиш семен дорад. нархи хона 220 000 сомона бо курси имза гирем дӯстон 1 428 000 рубл мешавад. хона бо арзон мешавад гуфтагай, сирошона фурӯхта мешавад, арзони хуб мекунем гуфтагай. варианти алиши ҳам дорад дӯстони азиз. хай бо ягон вариант дошта бошен пешниҳод кунед. рақамошон дар рӯи экранишон марҳамат, дигар маълумотша хитон гиред. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи навбатии фурӯшимон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Дӯстӣ. дар 4 сотиқ замин 3 дар хона дохтагия, хона ремонт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обсвет аст. гирди хона маҳкама бародарон. хона барои зиндагӣ кардан тайёра дӯстон, ягон камбудӣ надорад. ошхонаи берунӣ ҳам дорад ва дигар маълумотша бо телефон метиҳем гуфтагай. ҳамаи шароитҳои зиндагиро дорад гуфтагай соҳибиш хона. нархаш 260 000 сомона бо курси имза гирем 1 688 000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтагай, дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай.
рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бардорон. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, дар баста дар имо рӯӣ мекунем бардор, мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда худони нигҳбони ҳамаи шумо.